ҷасади Ҳувайдо Тиллозода духтари панҷсолаи тоҷикро фардо аз Русия ба Тоҷикистон мебаранд. Тани беҷон ва курдхӯрдаи ин тифлро баъди як рӯзи нопадидшавӣ субҳи дирӯз пайдо карданд. ҳодиса дар шаҳри серпухави вилояти Москав рух дод. Кумитаи тафтишотии Русия дар робита ба таҷовуз ва қатли кӯдаки тоҷик Александр Сёмин як ҷавони 27 соларо дастгир карданд ки дар як бино бо хонаводаи тоҷик зиндагӣ мекард. ҷасади Ҳувайдаро дар сумкаи варзишӣ ва дар канори рӯи оҳан ёфтанд. Абдусалом Саидов, падари Ҳувайда, имрӯз ба Радиои Озодӣ гуфт дар интизори гирифтани ҷасад аз сардхона ҳастанд. Абдусалом Саидов, сокини шаҳри Кӯлоб, бо ҳамсару 4 фарзандаш дар Русия кору иқомат мекунад. ӯ гуфт баъди ин ҳодиса дигар намедонад чӣ кор кунад ва ҳоло дар интиқоли ҷасад ба Тоҷикистон ба кӯмак эҳтиёҷ дорад. Ҳар нафаре ки мехоҳад ба ин хонавода ёрӣ расонад, ҳисоби бонкӣ дар сомонаи Радиои Озодӣ навишта шудааст.